ассалому алайкум, зиндаи саломат ва хонобод сарбаланд бошед. аҳамият дода гирд ки ин видеоҳои ба забони тоҷикӣ ман чӣ қадар дақиқаҳош зиёд аст ки барои шумо манфиатовар бошад иншоаллоҳ. Ман ба шумо қиссаи ҳақиқӣ аз кори таҷрибаи худамро гуфтаниям ки соли 2016 то 2018 ман дар марказҳои шахсӣ кор ва фаъолият мекардам. муаллима аз массаж, аз ёрии аввалии тиббӣ дарс медодам, забони англисӣ дарс медодам. ва соли 2017 соли чӣ буд ки соли ҷавонон дар Тоҷикистон эълон карда шуда буд аз тарафи раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ. ҳамон сол баъд ман дар марказе ки дарс медодам, директори мо зан буд, зан узбек. вақте ки ман ба кор омадам, гурӯҳи ҳамон хонандагон ададашон кам буд, 10 кас, баъд 15 кас шуд, 20 кас шуд, баъд зиёд шуд, гурӯҳ ба гурӯҳ. Ман як гурӯҳ доштам, як соат дарс медодам, мерафтам хона. Духтарчам он вақт дар садик набуд, бо як шиноси русам маслиҳат кардем. Ман кор мерафтам, ӯ духтари маро нигоҳ мекард, ӯ духтарчааш. Бо ман ки меомадам, ӯ кор мерафт, ман духтари ӯро бо духтарчаам нигоҳ мекардам. ҳамин хел маслиҳат карда будем бе сум. пас ман дарс медодам, мерафтам хона. Баъдам як гурӯҳ ду гурӯҳ шуд, ду гурӯҳ се гурӯҳ, се гурӯҳ чор, ба ҳамин хел панҷ гурӯҳ шуд барои ман, 5 гурӯҳ. ҳар як гурӯҳро ман 2 соатӣ дарс медодам. 2 соат, 120 дақиқа дарс медодам. бале, 2 соатӣ дарс медодам. баъд ҳамин хел шуд ки гурӯҳ айҳад зиёд шуд. он ҳамон директор хост ки хешашро оварда дар ҷои ман ба кор дарорад. ба кор қабул кунад. Маро гуфт ки ба ман гуфт ки пас аз кор ба назди ман даро. Ман пас аз кор ба кабинеташ даромадам. ба ман гуфт ки 1 моҳ пули шуморо метиҳам, ошатонро метиҳам, шумо бароед аз кор равед. Гуфтам хуб шудааст. ман маошро гирифтам, баромадам, ба шогирдонам телефон кардам якташ ки ман пагоҳ ба дарс намеоям. Гуфтанд чаро муаллима, ягон мушкилӣ шудааст, ягон коре доред? Гуфтам ки не, ман аз кор рафтам. Чӣ хел аз кор рафтед? ман гуфтам маро аз кор хориҷ кардам. шогирдам гуфтам муаллима пагоҳ ба кор меоед. дидем шогирдаи ман чӣ хел маро вай карданд. ҳозир ман ба шумо қиссаро давом накунем чӣ хел шуд. шогирдам гуфт пагоҳ муаллима ба кор меоед. ман гуфтам ба кор ҳақ надорам омадан. Немеоед, илтимос биёед муаллима пагоҳ. биёед, мо бо директор гап мезанем. шумо бояд ки гардонда бояд биёрам. ман гуфтам ман ҷои кор дорам, ҷои дим кор. барои ҷои дим кор ман дар вақте ки дар коллеҷ мехондем, як муаллим ба мо гуфта буданд ки вақте ки шумо ба корхонаи шахсӣ кор медороед ку, дарҳол дар дигар корхонаи шахсӣ ҷои кор ёфта монед. ки ман бо аз ин ҷо шумо хориҷ кардам, дарҳол онҷо кор меравед. ман дар ин ҷое ки дарс медодам, як шогирд омад ва духтарак аз Панҷакен будааст. вай баъд аз дарс муаллима гуфт мумкин аст шумо пас аз дарс аз шумо як чӣ пурсам? Гуфтам майли. пас аз дарс он бо ман ҳамсоҳбат шуд. гуфт ки бародари ман гӯям ки марказ дорад, муаллимаи таҷрибадор он кас вай карда истодам, сураख़ карда истодам. ман гуфтам барои чӣ? барои ҳамин дарсҳо, курсҳо. ман гуфтам майлаш, пас аз дарс бо ҳам меравем. пас аз дарс баромадам, бо шогирдам рафтем ду нафара. дар он ҷо вай ҳамин чизи маро гирифтам, маълумоту дар бораи ман. баъд вай копиёи документҳоро гирифтанд, гуфтанд ки ҳар вақт ки хостед, мо шуморо интизор ҳастем. ҷои кор аллакай ҳаст. ва ман ба шогирдам гуфтам ки ман ҷои кор дорам. Шумо ҷои кор ёфтед пешак, ба мо хабар надодед? гуфтам не, ман ҷои кор пешак гирифта будам. гуфтам ҳар вақт аз ин ҷо ки ман ки хориҷ шаваму корам ки тамом шуд, бо шумо курси шумо ба охир мерасед 3 моҳа, ман мебаромадам, мерафтам аз ин ҷо. не муаллима пагоҳ биёед. ва ман омадам пагоҳ саҳар. ино дарс хонда истодам. дарс муаллима бароин шашум этаж ошонаи шашум баромадам. гуфтанд ки ман аз директор нарафта рост ба кабинет муаллима илтимос биёед. баъд ман кабинет дарро так кардам ки мумкин аст гуфтанд дароед муаллимаи нав узбек зан нишастад. баъд гуфтанд ки биёед шинед. ман гуфтам ки не, ҳаминҷо мешинам. шогирдон мегӯянд муаллима ҷои худатонда шинед, анҷо ҷои шумост. ман гуфтам муаллима ҷои худатон шинед, инҷо ҷои шумо, инҷо ҷои шумо, онҷо ҷои шумо, инҷо ҷои он кас. гуфтам эҳтиром кунед. баъд ин муаллимаи нав гуфтанд ки шогирдони шумо ин қадар босавод, ҳозирҷавоб, ба ҳамаи саволҳои ман ҷавоб доданд, лекин манро гӯш кардан намехоҳанд. шумо чӣ сеҳре доред ба инҳо? чӣ сеҳри сухан шумо ба инҳо додаед ки ба ман гӯш намедиҳанд? ман гуфтам аз шогирдон пурсед. шогирдо гаштанд гуфтанд ки мо ин муаллимаро мехоҳем, мо шуморо намехоҳем. саволш ҳатто ҷавоб надодам муаллимара. то мо ин муаллимаро мехоҳем. ки дар ҳамин вақт директор даромад аз дар. директор дарро кушоди, хеле кар тарафи ман директор. нигоҳ кунед чӣ хел кард. хеле кар тарафи ман директор. ба ман хел кардам. бо ҳамин хел кард. инҷо биёед. ба ман гуфтанд ки тараф биёед. чӣ гап шудааст? ман шумои дирӯз гуфтам ку равед аз кор, куҷо омадед? баъд директор ба орусӣ сар кард гап задан. ба орусӣ мегӯяд ки офиси ман аст, ман касе хоҳам қабул мекунам, касе нахоҳам қабул намекунам. гуфтам муҳтарам директор,
имсол соли ҷавонон аст. Ман шумо маро гуфта ки равед, ман бо хоҳиши шумо рафтам. Ман рафтам, гуфтам ки не дарс наметиҳам. Хоб шумо ки намехоҳед, шумо директор ҳастед. Шумо намехоҳед, ман намехоҳам. Аммо ҷавононро оё пурсидем мо ки инҳо мехоҳанд, намехоҳанд? имсол соли ҷавонон аст. Агар инҳо ариза кунанд дар читиан, мери шаҳрда, офиси шуморо маҳкам мекунанд. Баъд директор дастам қатъия мехе кардам ки шумо аз худ наравед. Аз худ наравед. Ин офиси ман аст, ин чизи ман аст. офиси шумо ҳаст нест, ин ҷавонҳоро гӯш кардан дар кор. баъд медонед шогирдош чӣ гуфтанд? Ё ки муаллимаро ба кор гашта меоред, 1.5 моҳи дарси бора метиҳанд, ё ин ки моро сумҳои моро те мо бо муаллима ҷое ки мерад ҳамон ҷо меравем. Ба маро ба кор гуфт фирӯза ки через не хочу қабул кард. 1.5 моҳи дигар ман дарс додам. Ва вақте ки омадан сертификатое ки ман дар сертификатҳо бояд имзо гузорам барои шогирдон. Ман гуфтам аввал маошро оварда ин ҷо монед, ба ман сертификат даст меомад, барои ки маошҳои маро ноодилона медоданд. 2 моҳаро 1.5 моҳа карда медоданд, 3 моҳаро 2 моҳа карда медоданд, 3 моҳаро 2 моҳа карда медоданд, 2 моҳаро 1.5 моҳа карда медоданд. Баъд маошро овардан, маошро ҳисоб карда истодаму шогирдои хекесиян ҳамашон маошро ҳисоб карда гирифтам, бекамол кост оварда доданд. Баъд сертификатҳои имзо гузоштам. Сертификат баромадем дар назди чӣ мегӯянд бино расмгирӣ кардем. Бо ҳамроҳи шогирдонам рафтем дар ботаник сади шаҳри Душанбе ҷашн гирифтем хатм карданашонро. Ҳамин гуна шогирдони ман ҳамин гуна маро эҳтиром кардан, дӯст доштанд. Баъд аз он ҷо мо дар маркази нави панҷакентӣ вай буд филиали, анамин ки Саидмурод Давлатзода буд, филиали ҳамон кас буда. Рафта вай кардам, муаллимагӣ кор кардам онҷо дар шаҳри Душанбе. бале, ана инро ман чӣ мегӯянд, таҷрибаи кориам хостам ба шумо мисол додам ки чӣ гуна устодро шогирдон қадрдонӣ бояд кунанд, ё ки чӣ гуна маро қадрдонӣ карданд. Шогирдони ман агар маро дар ин тамошогар истода бошад, дар солҳои 2016 то 2018 ман муаллимаи шумо аз массаж ва ёрии аввалии тиббӣ дарс медодам ва англисӣ инчунин дар як маркази дигар дар тарафи Саховат дарс додагиам. ин шогирдоне ки аз 3 моҳаю массаж дар тарафи автовокзал ман дарс додам. бале, ина дорам аз шумо.